дигар дуюмуш масъалаи симкартҳо, истифода бурдани симкартҳо. чиро ки маълум аст қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 апрели 2016 таҳти рақами 207 дар бораи талабот ва тартиби ба қарибгирии симкартҳо амалӣ карда шуд ва яке аз мақсадҳои ҳамин қарор, яъне ки ба танзим дар овардани симкортҳо ва дуруст истифода бурдани онҳо ин таъмини амнияти давлат, ҷамъият ва кишвар аст. дар ҳақиқат истифодабарии симкартҳои ширкатҳои мобилие ки дар тоҷикистон фаъоланд, дар тоҷикистон оиди сертификатҳо, иҷозатҳо, литсензияҳо бояд амалӣ намоянд, на берун аз кишвари тоҷикистон, фақат дар дохили тоҷикистон. зиндагӣ исбот кард ки истифодабарии симкартҳои онҳоро берун аз хориҷи кишвар баро мондан бо сабаби пешгирӣ ва шаффоф ба роҳ мондани ҳамин хизматрасонӣ қарори мазкур амалӣ карда шуд. ва дар ҳақиқат ин исбот карда шудааст. ина метавонед ки аз маҳкамаҳои марбутаи ки ба ин кор сарокор доранд пурсон шавед. дигар баъди қарори мазкур амалӣ намудан дар ҳақиқат яъне ки ба тартиб даровардани модули симкарта чӣ маънош модули муайянкунандаи муштарӣ дар ҳақиқат шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистонро ба танзим ё ба тартиб даровардааст истифодабарии ин. дар ин семоҳаи дуюми ҳамин сол имсоли 2017 ба тарафи рушди истифодабарӣ нишон дода мешавад.